ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акай Парвиз ки тӯли 6 моҳ шуди яка реклама кардем. бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад дордоро. ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд, ба Панҷакет, Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад дӯстони азиз. Ширкат бовар мекунад, иншоалло ки ягон камбудӣ нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. салому алайкум ака. акаҷон, яъне ки ҳамин бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чихелай? ҳамин я ҳафта ҷамъ мекунем, раҳкӣ мекунад. ҳар ҳафта яъне ки шумо бор доред барои рафтан? ҳар ҳафта аста. Саломат ҳар бошед. ҳафта рӯзи якшанбе. Саломат бошед. дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. Ана адресо метро Катени, номерои ватсаби акамон. Мондагия касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. дӯстони азиз, якумин эълони мо дар навори имрӯза квартираи фурӯшӣ ҳастад ки қарор дорад дар ноҳияи Қумсангӣ, яъне ки дар ноҳияи Ҷайҳун. ҷамоати 5-4 посёлка қарор дорад. дом де этажа де комнатага мебошад. кухни баня дар дарунаш. дар берун гараҷи мошин дорад. анҷомхона, ошхона дорад. оғил ошхона, яъне ки ҳоҷатхона дорад. ремонти миёна гуфтагиай. хоб башни дорад. мебелни кухни, хулоса мебел дорад дӯстони азиз. стиралка, кондитсионер, телевизор, хулоса ҳама чизи замонавӣ дорад. расходи калон кардаги он гуфтагиай соҳиби ҳамин хона. ба ҳама чизу чорааш кардӣ фурӯхта мешавад. ягон камбудӣ надорад, фақат медорои зиндагӣ мекунӣ. гуфтагиай дӯстони азиз, нархиш 190 000 сомонӣ. иншоалло ки боз камтараки дига савдо дорад. оби свет аз пешаш мегзарад. документош ҳамаш 100%. марҳамат, метавонед дар номерҳои экранда занг бизанед дӯстон ва маълумоти аниқасон аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо замини фурӯшии арсаи қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, деҳаи посёлка гуфтаги баъдро. масоҳати замин 15 содиқ заминай. нархи замина 50 000 сомон мега. гуфтагие ки савдо мешавад. документҳои замин ҳамаш 100%. касоне ки замини хар бошад дӯстони азиз, номерҳои ватсапаш 992 880 86 42 42. номери ватсап. марҳамат, замини харро тариқи номерҳои ватсапшон муроҷиат намоед. дӯстони азиз, ана эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастад қарор дорад дар ноҳияи Фархор, назди остановкаи Иттифоқ. хона дорои 10 содиқ замин, 2 ҳуҷра ва долон. гирду атрофаш маҳкам дарвоза часпондагӣ, лаби обгуфтагӣ ва лаби роҳи главни мебошад. нашои документош ҳамаш 100%. хоб дӯстони азиз, нархша 140 000 сомон мега. марҳамат, тариқи номерҳои ватсап 904 52 12 12. номери ватсап дорад дӯстон. марҳамат, муроҷиат намоед. ва дӯстони азиз, чорумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, назди заводи Симба гуфтаги бардоро.
4 дар хонаи фасони хушудохтагӣ ва масоҳати заминаш 2 сотиқ замине. Нархи хонара 410,000 сомонӣ мега. Оби суед мушкилӣ нест. Дарвозаи нав часпонагӣ, ремонтҳои замонави ва беҳтарин, ошхона, кухня, баня, хулоса дӯстон ҳамаи чӣ шароити беҳтарин ҳам дорад. Оби суед мушкилӣ нест. 410,000 сомонӣ нархи хонаро мега. Марҳамат дар номерҳои 00 10 15 хади метавонед дӯстон дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, панҷумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад. Қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, 4 Савхоз. хона дӯстон деетага мебошад, подвал дорад ва 5 дар хона. Масоҳати заминаш 13 сотиқ заминай. Нархи хонара 330,000 сомонӣ мега. Дар ноҳияи Ёвон, 4 Савхоз, 5 дар хона, 13 сотиқ замин. рақамҳо барои тамос 900 02 7060. марҳамат дӯстон, тариқи номерҳои WhatsApp ва номерҳои дастишон муроҷиат намоед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳо дошта бошед, хона ёки замин ягон техника доред, марҳамат дар WhatsApp муроҷиат кунед. иншоалло ки реклама карда хонаҳои шуморо ва заминҳои шуморо фурӯхта медиҳем. ҳатман лайкҳоро бизанед ва дар канал подписатсия кунед. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ ҳастад, ки қарор дорад дар ноҳияи 5 деҳаи Сомони 3, яъне ки хонаҳои пешина ҳастанд. дӯстон барои иҷро кардан тайёра гуфтага 4 дар хона, масоҳати заминаш 20 сотиқ заминай ва нархи хонара 161,000 сомонӣ мега. ина марҳамат дӯстон, хона навес ҳам дорад, ягон камбудӣ надорад. нашоди иҷро кардана ҷои беҳтарин гуфтага нархаш 161,000 сомонӣ. 38 88 18 марҳамат дӯстон, муроҷиат намоед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон хонаи фурӯшӣ ҳастад. қарор дорад дар вилояти Хатлон, шаҳраки Сарбан бо номи Ҳозира Левакан, кӯчаи Спитамен. хона дар ҳолати хуб қарор дорад. евроремон боз гуфтаге ки аз пеш омада мебинед. 3 дар хона, масоҳати заминаш 3 сотиқ замина дӯстон. ванна, туалет, забори баланд гуфтаге дорад. дарвоза часпонагӣ ҳастад. хоби свед, об постоянӣ ҳастад гуфтага дӯстон. илтимос беҳуда, яъне ки занг назанен. нархи 300,000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос 908 83 64 64 хади метавонед дӯстон муроҷиат намоед. ва дӯстони азиз, ҳаштумин эълони мо дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ ҳастад. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, номи пешниаш Қурғонтепа, бозори Фаровон гуфтагай, яъне ки кӯчаи Низомӣ. 4 дар хона ва 2 сотиқ замин. оби суед мушкилӣ нест. нархи хонара 410,000 сомонӣ мега. бардоро рақамҳо барои тамос 881 04 5005 хади метавонед ба ҳамин рақамҳо занг бизанед дӯстон ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, нуҳумин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастад. қарор дорад дар ноҳияи Дангара, деҳоти Лолазор, рӯпарӯи подстансия. хона бо ремонти нав таъмир карда шудааст. гирду атрофаш маҳкам бо смегло маҳкам кардагай. 4 дар хона ва масоҳати заминаш 6 сотиқ замина. нархи хона дӯстон 320,000 сомонӣ мега. марҳамат, рақамҳо барои тамос 94 49 33 32 хади метавонед дӯстон дар тамос шавед. боқӣ сарбаланду хунообод бошед дӯстони азиз. дар паноҳи аъло бошед. худованд меҳрубон нигоҳбон бошад. хайр, то видеои оянда.